олимҷон бобои 72 сола яке аз ихтироъкори кӯҳансоли ҷамоати деҳоти ҳайдар усмони ноҳияи бобоҷон ғафуров мебошад. нахустин ихтироъоти ӯ ин асбоби барқии дуретгарӣ ба шумор мерафт ки аз он ним аср гузаштааст. Кандакориам мекунад ва операсияш беҳамнуд. Ҳозир фақат барои оҳанбурӣ кор мефаҳмам, хулос мавоид. Акун аввал станов ман ҳамихел шуд ки ин знаменитӣ ҳамун валоям дуретгароям омада истода ҳамун ман фармоди солон гирифтам. Болоша текстилит кардем. Ва текстилит ҳамихел қудрат шай ки хунук не. Оҳана қабилан гирид дар даст мешавад. Акун оҳана гузаштам ман даври пиринда. намуди асбоби дуретгарии барқии олимҷон бобо нахустин ихтироъоти ӯ нест. дар анҷоми солҳои 80-уми қарни гузашта ӯ тасмим гирифт ҷодуе сохта бошад ки барои майда кардани алафу бандҳои ҷаворимака хидмат намояд. барои ин таҷҳизоти буррандаро ихтироъ намудан ӯ моҳу фикр намуд ва шумораҳои зиёди таҷҳизотро бо андозаву намудҳои гуногун сохт. аз соли 65 ман станок барқи дуретгарӣ сохтагӣ. Ва ҷудоям охиреша ман солҳои 85 анда тамом кардам, соли ин ба гузаштам. Инам месохтаму талабот набуд ин ба. Барои худом, барои хиш тавор мекардам. Кадом станока бинам пеш мерафта, чазда мегирифтам, ручка мегирифтам, варақа мегирифтаму суртиш мекиштам. Хону онда ӯй мекардам. Я бор дига рафтам дакрочува, ман кушода надидам ку. Ва ҳолати дурмаш хел, атсе куҷо движение сар монад. Мебурид, мепатоиду, добавка монед. ҳамуна бо кор мефармоед наки. Ин оҳан ҳаме хел чиз ки чӯба намешад ин кор када, лаки оҳана мешад. Оҳана майда када бо азика бутун када бо корфам намешад, лаки чӯба намешад. давоми як ҳафта мешавад ки ихтироъкор барои сохтани ҷодуи барқӣ машғул мебошад. пас аз насби чанд қисмҳои металливу барқӣ ҷодуи бобои олимҷон барои истифодабарӣ омода мешавад. имрӯз дар бозорҳо метавон бисёр намуди ҷодуҳои барқиро дидан мумкин аст, лекин фарқият дар сохту корбасткунии онҳо ба назар мерасад. ҳозиранги ҷилмақҳо 5 метр 52 метр шудагидия ин чиз ҳами хитои реза ва куркат ва ноба мешад халос. ҷони испарево мешад. сони понвоза ашта понвозашу мешад. ҳавсиш абанди даст ҳавс. ва ҷодуи дасти ки гирифта намешад. доскалаям намеборад. ҳамин мекунад. 3 соат кор кунда я машин веша бориша қимиками патон. бозор ба ҳозир агар 2 3 бачаҳо кадаги ӯхшқат мебиёд бинед. маҷбур шуда одамо ҳамонам харида ин ҳафташо оварда сарф мебошад. барои сохтани як ҷодуи барқӣ ихтироъкор на кам аз як ҳафта вақти худро сарф мекунад. мушкилии кори худро бошад ӯ аз интихоб ва дастраскунии ашёи хом медонад. на ҳар металлу мотор ва дигар қисмҳо барои сохтани он истифода мешаванд. бештари қисми ҷоду бошад аз металлҳои боқимондаи корношоям иборат аст. арзиши ҷодуи омодашуда аз хариди қисмҳои эҳтиётӣ ва мотори гузоштамешуда муайян карда мешавад. барои яхтӣ ҳамоно буд кардам ба шумо агар ҳисоб бигиред ҳамин металл ёфта мувофиқи таб мебурад гӯед агар ҳамин ин ба давғеч кардан дар кор яхташ ба як ҳафта мебурад. асано металлои российски мекунем ғавс ва ба қувват. ин чиз 1 сол 2 сол неде 50 сол 60 сол 100 сол кор карданаш дар кор. мотор вобаста. асанои мотор вобаста. аммо 1 кило оҳана мисол то 5 сомони 6 сомони гирем агар валош қимат шудаги 45 сантиметри ҳамин то қариб 40 сомон шудаги тайёраш кун 1400 мерад. ихтироъкор ба ҳар мизоҷоне ки ҷодуи барқии ӯро харидорӣ мекунад тарзи дурусти истифодабарӣ ва бехатарии онро мефаҳмонад. ҳангоми корбасткунӣ ба якчанд қоидаҳои бехатарӣ бояд риоя кард. халатҳои васеъ ки чанг назан қаса баста нӯгша овезон ки чанг назан. локин мо метавонем ҳамаш агражнение када ва қимат мешавад ва қимат шавад намехаранд сулматно. фаҳмидед ҳар як чизе ки мо добавка мекунем ҳамо барои бехатарӣ ва пул меистад ку охир пул беистодамад қимат шудамад намегиранд соне. ихтироъкор ба кӯҳансолии худ нанигариста нақша дорад як ҷое бунёд карда бошад ки дар он ба шогирдон аз тарзи дурусти сохт ва насби таҷҳизотҳои барқӣ омӯзонида бошад.